ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, шумо аллакай аз ҳамон расми болои видео ва ҳамчунин аз номи видео фаҳмидед ки ман имрӯз дар бораи грин карта, яъне вид на жительство дар Амрико суҳбат мекунам. дӯстони азиз, биёед камтар дар бораи ҳамин ба шумо маълумот медиҳам ва мегузарем дар бораи чӣ хел пур кардани грин карта. Амрико ҳар сол амин хел як лотарея мегузаронад ки аз моҳи октябр сар мешавад то моҳи ноябр дар муддати як моҳ одамо анкетаҳои худро пур карда мепартоянд дар ҳамин сомонаи махсусе ки аз Амрико ҳаст ва ҳамаи ҳамин нафарҳо ки зиёда аз 2-3 миллион нафар ҳастанд аз тамоми кунҷи дунё анкета пур мекунанд то ин ки вид на жительствои Амрикоро бигиранд ва ин лотарея баргузор мегардад дар моҳи май. Дар моҳи май маълум мешавад ки кӣ гузашт, кӣ нагузашт. ҳатман мактуб мебиёяд дар почтаи ҳамон одаме ки гузаштааст. барои ҳамин хотир дар вақти пур кардан ҳатман ба мо электрони почтаамон лозим мешавад. дар он ҷо идентификатсиони номери мо мебиёяд ва нафароне ки бурд мекунанд шумораашон 50,000 нафар аст. ҳар сол 50,000 нафар мегузарад аз ҳамин 2-3 миллион нафаре ки анкета мепартоянд. ва хушбахтона бачаҳое ки ман рақамашро дар ҷо мондагӣ ҳастам, ҳар сол барои бачаҳо хизматрасонӣ мекунанд ва аз хизматрасоние ки онҳо карда буданд соли гузашта нафарҳое буданд ки бурд карданд ва худо хоста бошад ин сол ҳам бачаҳо тайёр ҳастанд ки хизмат расонанд. албатта ки хизматрасониашон бепул нест, чунки як нафар ду нафар нест, ҳазорҳо нафар ба инҳо муроҷиат мекунад. дар он вақт инҳо ҳам маҷбур мешаванд ки оборудованӣ мехаранд, ҷо мегиранд ва ҳатман ки ҳам кори бачаҳоро буд мекунанд, ҳам худашон ҳам як чиз кор мекунанд. хоб дӯстони азиз, грин карта анкетааш вақти пур кардан якчанд шартҳои ба русӣ гӯем жёстки дорад ки агар камтар хатоӣ мекунед, на ин ки ба шумо огаҳ мекунанд ки дар ин ҷоаш хатогӣ аст, гирифта ислоҳ кунед, не, шуморо аз бозӣ исключат мекунанд, берун мекунанд ва ҳатто худи шумо дарак ҳам намеёбед, хабар намешавед. фақат ҳамонҳое ки дар анкета хатогиҳо доранд, онҳоро аввал берун мекунанд ва онҳое ки пурра дуруст равон кардагӣ ҳастанд, бо онҳо бозиро мегузаронанд. хоб дӯстони азиз, хатогиҳо чӣ гуна аст? аввалин хатогие ки бисёр бачаҳо мекунанд, 2-3 анкета пур мекунанд. якташ дар ин ҷо, як дар дигар ҷо пур мекунанд. яке мефаҳмад ки ягон рафиқаш анкета пур карда метавонад барои ман анкета пур карда парту мегӯяд. Не дӯстони азиз, агар шумо аз як нафар агар дута анкета, дута дания якхела дар ҳамон сервис биравад, он одамро аз бозӣ хориҷ мекунанд, барое ки аллакай ин камкам ранги мошенник рафтор карда истодааст. ин як аст. дуюмаш, агар расми шумо ба ҳамон талабот ҷавобгӯ набошад. расм бояд рости хушрӯ баистем, китфҳо пурра битобад, расм бояд 60/60 бошад, расм бояд дар ҷои торик набошад, расм бояд фотошоп кардагӣ набошад, аз қафо бояд ягон дарахту деволу қолину ин чизҳо набошад, дар ҷои сафед бошад бояд расмаш. ҳамин аст талаботҳо. дар сарамон кепка, дар гарданамон шарф, як курткаи ғавз пӯшидагӣ, ин хел чиз расмҳоро қабул намекунанд ва ин одамро автоматӣ аз бозӣ берун мекунанд. расм бояд мисли расми шиноснома мегирем ку ҳамин хел, ман ҳозир маро мебинед ҳамин хел, пушт сафед, ҳамааш нағз. ва агар шумо ин гуна оборудованӣ надоред, ин хел ҷой надоред, метавонед ки ба ин рақамҳо муроҷиат кунед, ҳатман кори шуморо буд мекунанд. ин аст якум талабот. дуюм талабот донистани забони англисӣ дар вақти пур кардани ҳамин анкета аст ки дар он ҷо агар надонӣ ҳатман хатогӣ мекунӣ, чунки ҳамаи чӣ ба забони англисӣ навишта шудагӣ аст дар он ҷо. сеюм хатогии одамо дар ин аст ки мактаби миёна хатм кардагӣ ҳастанд, барои худро камтарак зур нишон додан мегӯянд ки ҳамон висшее образование бинавис, диплом, яъне ки маълумоти олӣ бинавис. ва вақте ки шумо агар мегузаред, хурсанд мешавед, хурсандӣ карда тарафи посолствои Амрико медавед, дар вақти собеседованӣ мегӯянд ки мебинанд ба анкета висшее образование, маълумоти олӣ, мегӯянд дипломатро биги биёр, нест. барои маълумоти бардуруғ шуморо аз ҳамонҷо ҷавоб медиҳанд. ё ин ки баъзеҳо зану фарзанд доранд ва намехоҳанд ки зану фарзандашонро ҳам дар он ҷо қайд кунанд, чунки агар қайд мекунӣ, ҳатман расмҳои онҳо ҳам лозим аст, данияҳои паспортҳои онҳо ҳам лозим аст, шиносномаҳояшон. ва бисёриҳо ин чизро намехоҳанд ва мегӯянд ки ҳамин ному фамилияи худаман навис, занам қатъи фарзандҳоям дар кор нест бародар. Не дӯстони азиз, вақте ки шумо бурд мекунед, чӣ хеле ки нав гуфтам, давида када посолство меравед, аз шумо
справка семейный состав, яъне ки ҳайати оила мепурсанд ва дар он ҷо мебинад ки шумо дар он ҷо зан доред, фарзанд доред, дар вақти пур кардани анкета навиштагӣ ки нижинат, яъне ки зан надорам ва таҳ мекунанд ва ҳамон ҳуҷҷатҳои шуморо дар дастон метиҳану ҷавоб. барои ҳамин хотир агар шумо зану фарзанд доред, бояд ҳатман занатонро, фарзандонатонро бо расмҳояшон, бо ҳамаи маълумотҳои шиносномаҳояшон пурра дар он ҷо қайд кунед. бисёриҳо мепурсанд ки бо кадом намудии паспорт ва шиноснома мо бояд дар он ҷо вай кунем, пешниҳод кунем. ҳатман ба забони ба заграм, ба шиносномаи хориҷӣ, яъне дар он ҷо бояд мо лайнаҳои худро бинависем ва ҳарчанд ки шумо дар Россия қарор доред, бояд бинависед дар Тоҷикистон, ҳамон ҷои истиқомат, ҷои таваллуд, ҷои зиндагӣ, ҳамаашро бояд Тоҷикистон, ҳар суроғае ки шумо доред, ана ҳамон суроғаҳоятонро бояд пурра бинависед. агар ки ба бачаҳоам ки муроҷиат кардед, ҳатман шумо расми заграм паспорт мепартоед дар WhatsApp, расми манами хеле гирифтагӣ мепартоед пушташ сафед ва ҳатман суроғаҳои ҳамон хонаатонро, кадом ҷамоат, кадом кӯча, рақам, ҳамаашро дуруст бояд партоед. ба фикрам ҷамоат, кӯча шарт нест, ҳамон шаҳрро фақат мепартоед, шаҳри Норак, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, намедонам ҳамин хел. як чизро фаромӯш накарда ба шумо бигӯям, дар он ҷо вақте ки мо дар он ҷо ба забони англисӣ вақте пур кардан, дар он ҷо ҳаст last name ва first name ва ҳамчунин middle name. Middle name ин дар мо нест. Бисёриҳо ҳамонро хаёл мекунанд ки ин отчество ҳаст, вале ин отчество нест ва дар рости ҳамон middle name дар поёнаш вай ҳаст. Барои галочка мондан ҷо ҳаст ки яъне ки middle name надорам гуфта. ҳамонро ҳатман ҳамаи мо тоҷикҳо, узбекҳо, средни азия ягон кас мо middle name надорем. First name, last name бояд пур кунем, middle name крест мемонем. агар ноҳое ки бовар доранд ки худашон ҳам пур карда метавонанд ва ҳатто ман силкаашро ҳам дар поёни навор мемонам барои онҳое ки силкаи ҳамон сомонааш ноутбук доред, суратгирак доред, ҳамааш 100% аст, дар омада пур кунед, вале дониста бошед ки агар хато кардед, як хатои шуморо берун мекунанд. ва агар боварӣ надоред, ба ин рақамҳое ки бачаҳо аст дар WhatsApp нависед, ҳатман кори шуморо буд мекунанд. хуб дӯстони азиз, дар давоми ин як моҳ ки аз 2 октябр сар шуд то 5 ноябр давом дорад, бо ман видеоҳо кардан мегирам. ҳар маълумотҳое ки оиди ин чиз пайдо кунам ба шумо метиҳам. грин карта вид на жителство дар амрико чӣ ҳаст? вақте ки шумо инро мегиред, шумо бар баробари мардуми амрико ҳаққу ҳуқуқи зиндагию кору фаъолияту ҳамаи чӣ доред, ба ғайр аз овоз додан дар интихобот, мактаб, садик, магазин рафтан, намедонам, ҳамаи чизҳоро шумо бар баробари амрикоиҳо ҳақ доред ва метавонед ки дар давоми якчанд сол ҳатто шаҳрвандиро ҳам дар амрико бигиред. агар шумо бурд кардед, метавонед зану фарзандони худро гирифта баред ва агар шумо оилаатонро ҳам отдельно аз номи худаш агар анкета пур кунед, рафтаву вай бурд мекунад, метавонад ки дар он ҷо шуморо бо худ бибарад, чунки он дар грин карта гуфта шудааст ки ҳар нафаре ки аз 18 сола боло аст метавонад анкетаи худро пур карда партояд. оилаи шумо ҳам як шахсият аст ки аз 18 сола боло аст, метавонад ки дар он ҷо анкетаи худро пур кунад, дар он ҷо наисонад ки зани шавҳардор аст, ҳамчун шавҳар шуморо дар он ҷо қайд мекунад, фарзандҳоро қайд мекунад. рафтаву агар шумо не оилаи шумо бурд кунад, метавонад шуморо бо фарзандонатон ҳамон таъмин созад, яъне ки вид на жительство дар амрикоро, чунки ин ҳодиса бо ҳамин бачаҳои мо шудагӣ буд. Як нафарро пур кардан бо оилааш, худаш не оилааш гузашт, соли гузашта буд. хуб дӯстони азиз, ин буд ба маълумотҳои каму беш ки доштам ба шумо расонидам. то наворҳои дигар, худованд нигаҳбонатон бошад. ба ҳаматон барор мехоҳам. дӯстони гиромӣ, мисли ҳамеша сарпарасти шабакаи Голос Мигранта ширкати даворо ба шумо тавсия медиҳам, чунки доруҳояшон дар ҳақиқат сифати аъло ҳаст. моро ба урусӣ мегӯям падвадид ягон бор накардаанд. доруҳо доранд барои мардҳо ва ҳамчунин занҳо ҳам истифода мебаранд ки эпимедиум найпаста ва монанди ин маккан ҳаст. бисёр сахт фоида дорад, бисёриҳо нағз мехаранд ин чизро ва ҳамчунин мазҳҳо аст барои шамолхӯрдагӣ, миёндард, нагрузка, устухонҳо, барои ҳамин чизҳо
ин мазг коликвин ном дорад ва ҳамчунин масъала хел ба яке аз масъалаҳои машҳури миёни муҳоҷирони мо гаштааст ки барои гурдаҳо барои пешобдон барои ҳамин чизҳо сахт фоида мекунад. ин рақамҳое ки шумо мебинед ҳам барои занҳо ҳам барои мардҳо аст. барои якчанд намуди бемориҳои занона ҳам доруҳо доранд. занҳо метавонанд ба ин рақам занг зада муроҷиат кунед. ба тамоми шаҳру областҳо ба тамоми кунҷи Россия тариқи почта равон мекунанд. ҳатман занг занед.